шаҳри Душанбе аз маҳдувати медурахшад, лекин як қисми ҳаво боронӣ аст аз тарафи Ленинский район. ҳаво борида омадест. барои аввал дар мӯъҷизаҳои Аллоҳ тан додан дар курси. Нигоҳ кунед, як қисм маҳдуи надидед дар зад. Як қисм маҳтоб, як қисм борон. Ина шунавидед овози тандаро. барои ҳамин Худованд бузург аст, ба ҳар кор тавоно аст ва имконияте дорад, ки ҳама корро анҷом диҳад. маҳтоб бинед, дар дохили як абри секунҷа ҷойгир шудагӣ аст. хуб, боз мунтазир мешавем. худатон қиёс кунед. ина кам кам шамолам вазида истодааст. хуб, боқӣ Худованд нигаҳбони шумо бошад. ози ман имкон шавад боз як видеои дигар карда барои шумо роҳӣ мекунам.